Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Таълими намоз, қисми ҳафтум. Се ракаат фарзи намози шом. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Се ракаат фарзи намози шом аз се қиём, се рукӯъ, шаш саҷда ва ду қаъда иборат аст. Қиём ин рост истодан баъд аз такбирро гӯянд. Рукӯъ ин хам шуда зониҳоро бо дастҳо қапидан аст ва саҷда бошад ин пешониро ба ҷойнамоз мондан аст ва қаъда бошад нишастан аст. Аввал шахс ният мекунад. Ният кардам бигузорам се ракаат фарзи намози шом вақте ки бар ман аст рӯй овардам ба қибла, қиблаи ман ба ҷиҳати Каъба холисан лиллоҳи таоло гуфта, дастҳояшро бардошта ангуштонашро ба нармии гӯш расонида такбир мегӯяд. Аллоҳу акбар. Баъд аз он дасти росташро ба болои дасти чапаш дар зери ноф гузошта сано мехонад. Субҳанака Аллоҳумма ва биҳамдик ва табарака исмук ва таъола ҷаддук ва ла илаҳа ғайрук. Баъд аз он аъузу биллаҳ ва бисмиллаҳро мехонад. Аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Баъд сураи Фотиҳаро хонда дар охираш омин мегӯяд. Алҳамду лиллаҳи роббил оламин. Арраҳмонир раҳим. Молики явмиддин. Иёка наъбуду ва иёка настаъин. Иҳдинас сиротал мустақим. Сиротал лазина анъамта алайҳим ғайрил мағзуби алайҳим валаззоллин. Баъд як сураро мехонад. Инчунин метавонад аз Қуръон як ояти дароз ё се ояти кӯтоҳро хонад. Араайта аллазӣ юказзибу биддин фазалика аллазӣ ядъул ятим ва ла яҳудду ала таъамил мискин фавайлун лилмусаллин аллазина ҳум ан салатиҳим саҳун аллазина ҳум юраун ва ямнаунал маъун. Баъд такбир гуфта ба рукӯъ меравад ва дар рукӯъ се бор тасбеҳи рукӯъро мехонад. Аллоҳу акбар. Субҳана роббиял азим. Субҳана роббиял азим. Субҳана роббиял азим. Баъд аз рукӯъ тасмиъ гуфта ба қиём хеста таҳмидро мегӯяд. Самиъа Аллоҳу лиман ҳамидаҳ. Роббана ва лакал ҳамд. Баъд такбир гуфта ба саҷда меравад. Ду бор саҷда карда тасбеҳҳоро мехонад. Аллоҳу акбар. Субҳана роббиял аъло. Субҳана роббиял аъло. Субҳана роббиял аъло. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Баъд аз саҷдаи дуюм такбир гуфта ба қиёми ракаати дуюм мехезад ва дар ракаати дуюм сано ва аъузу биллоҳро намехонад. Дасти ростро дар болои дасти чап дар зери ноф гузошта, бисмиллоҳ гуфта, сураи Фотиҳа ва як сураи дигарро мехонад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Баъд такбир гуфта ба рукӯъ меравад ва дар рукӯъ се маротиба тасбеҳи рукӯъро мехонад. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. Аз рукӯъ тасмиъро гуфта ба қиём мехезад ва дар қиём таҳмидро мехонад. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. Такбир гуфта ба саҷда меравад ва ду бор саҷда карда, дар ҳар як саҷда се бор тасбеҳи саҷдаро хонда, дар байни ду саҷда ба ҷалса шишта каме қарор мегирад. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Баъд аз саҷдаи дуюм такбир гуфта ба қаъда менишинад ва дар қаъда аттаҳиётро хонда, такбир гуфта аз ҷояш хеста ракаати сеюмро мехонад. Дар ракаати сеюм танҳо сураи Фотиҳа хонда мешавад, зами сура карда намешавад. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. بعد از آن تکبیر گفته به قعده می نشیند. در قعده التحیات، صلواتها و دعا را خوانده به طرف راست و چپ سلام می دهد. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. با همین درس امروزه را به آخر می رسانیم. منتظر درس های آینده باشید. نوا را به یار و دوستانتان بفرستید. در کانال ما آبونه شوید، چون دستگیری شما سبب پیشروی ماست. و سلام بر آن شخصانی که راهی هدایت را پیش گرفتند. گنجینه در این عالم ویرانه نماز است. توحید بود باده و پیمانه نماز است.